ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаатон хубу тансиҳат ҳастед. мехоҳам дар бораи ширкати Atomi камтар ба шумо маълумот диҳам. Atomi ин интернет-магазин аз Южная Корея мебошад, ки маҳсулоти премиум классро ба шумо пешниҳод мекунад. Дар ин ширкат маҳсулот барои нигоҳубини мӯи сар, пӯсти бадану рӯй ва нигоҳубини саломатӣ дарёфт карда метавонед. аллакай 15 сол шуд, ки Atomi дар бозори ҷаҳон кор ба фаъолият карда истодааст. дар муддати ин солҳо аллакай хело машҳур шудааст. баъд аз ҳамкорӣ кардан бо мо ба шумо тарзи фармоиш додан, яъне заказ карданро бемиёнарав, яъне посредник ва бо скидка то 20%-ро мустақим аз заводи Колмари Кореяро нишон медиҳем. ширкати Atomi зиёда дар 26 давлати дунё кор ба фаъолият мекунад ва инак ба Тоҷикистон низ омад. бо ҳамкорӣ кардан шумо метавонед фақат харидор бошед. барои оилаатон ва худатон маҳсулот харед ё шарики мо, партнёри мо шуда музди корӣ гиред. зинаҳои корӣ осон аст. регистратсия мешавед, дар як сол як бор харид мекунед ва дар зери номатон 2 нафарро регистратсия мекунед. ҳамин хати кори шумо оғоз меёбад. одамони тактонам кори шумоя такрор мекунанд. дар таги номи шумо команда ташкил мешавад. ҳама якҷоя бо кӯмаки якдигар пеш меравем. аз ҳамкорӣ кардан бо мо шумо пушаймон